аллакай аксари мухлисон ҷоми ҷаҳони қатар 2022-ро ки айни ҳол рафта истодааст беҳтарин дар футболи муосир номида истодаанд. Он ҷо мо шоҳиди драмаю бурду бохту ҳангомаҳое шудем ки пешгӯӣ карда намешуданд. ситораҳои футболӣ он қадаре ки мунтазир будем дурахшиш надоранд ва онҳое ки номаш ношинос буд бозии дастаашонро ба пеш бурда истодаанд. дар ҳамин ҳол бояд қайд кунем ки Бразилия ки фаворит буд дирӯз муқобили Хорватия ноком шуд ва тарки мусобиқа кард. имрӯз дар даври якчорниҳои мунтахабҳои Марокко бо Португалия ва Англия бо Фаронса рақобат хоҳанд кард. боз кадом мунтахаб тарки Қатар мекарда бошад? тамошои ин ва дигар рақобатҳои ҷоми ҷаҳонро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. акнун биёед ба 7 футболбозе нигарем ки дар Қатар 2022 ҷилои хубе доштанд. албатта ки Месси ё худ Мбапперо аввал як тараф монда ба дигарон менигарем, чунки онҳо кореро карданд ки ҳамагон мунтазир буданд. якум Ҳаким Зиеш. Зиеш дар Челси 2 соли охир на он қадар ҳолати хубе дорад. дар тими миллияш ҳам ҳамин чиз бояд рух медод. моҳи феврал ӯ қайд карда буд ки ба карьераи байналмилалиаш хотима мебахшад, чунки бо сармураббӣ забон як карда натавонистааст. вақте Марокко сармураббиро иваз кард, ӯро моҳи сентябр ба ҳайат даъват карданд. ин бача ба Марокко дар ҳақиқат лозим шуд. онҳо дар гурӯҳе ки бо Хорватия ва Белгия ҷой доштанд, мавқеи аввалро соҳиб шуданд ки нақши Зиеш дар он зиёд буд. ӯ муқобили Белгия ассисти зебое кард ва ҳамчунин голи аввалро ба дарвозаи Канада зад. Марокко дар ҳар ду бозӣ ғолиб шуд. рости гап мо низ бо сабаби ҷароҳату вақти ками бозиаш дар Челси ин ҳунарашро мунтазир набудем. ӯ исбот кард ки ҳоло сухани охирашро нагуфтааст. дуюм Маркус Решфорд. Решфорд яке аз онҳое буд ки қабл аз ҷоми ҷаҳон дар дастааш бозии хуб нишон медод. баъзеҳо мегуфтанд ки агар ҷоми ҷаҳон тобистон баргузор мешуд, Решфорд бо натиҷаҳои бадаш ба мунтахаб даъват намешавад. ӯ на танҳо ба ҳайат шомил шуд, балки голҳои зебое ҳам ба номаш дар Қатар сабт кард. ӯро ҳатто дар ҳайати асосӣ ҷой намедоданд. Саутгейт Сака ва Стерлингро беҳтар шуморид ва вақте ки аз захира Решфорд ба майдон мебаромад, ҳатман бо гол дурахшиш мекард. дар бозии охири гурӯҳӣ муқобили Уэлс ӯ ба ҳайати асосӣ ҷой гирифт ва шоу ба тамошо гузошт. ӯ 2 гол ва якумашро аз зарбаи ҷаримавӣ зад ки мухлисон аз бозиаш ҳаловат бурданд. ӯ на танҳо беҳтарин голзани мунтахабаш дар марҳилаи гурӯҳӣ шуд, балки барои кафши тиллоиро ба даст овардан муддаӣ низ гашт. исботи беҳтарин будан аз сӯи Решфорд. сеюм Энер Валенсия. Валенсия мутаассифона тарки мусобиқа кард, вале дар марҳилаи гурӯҳӣ рӯйдоди хотирмоне аз худ гузошт. ӯ аввалин голи мусобиқа ва баъдан голи дуюм ба дарвозаи мизбонон зада шикасташон дод, ки аввалин маротиба дар ҷоми ҷаҳон ба қайд гирифта шуд. ӯ дар бозиҳои баъдӣ бо голзаниаш ҷило дод, вале мунтахаби Эквадор дигар дар мусобиқа нест. ба инам нигоҳ накарда Валенсия яке аз онҳое шуд ки натиҷаи хубе дар Қатар нишон доданд. қатариҳо ӯро ҳеҷ гоҳ фаромӯш нахоҳанд кард. чорум Муҳаммад Кудус. ин бача ҳам бо ҳунари зебояш дар рӯйхати мо ҷой гирифт. мо мунтазири тамошои бозиҳояш мемондем. Кудус дар марҳилаи гурӯҳӣ ба завқи зиёде бозӣ мекард. ӯ тӯбҳоро олӣ қабул мекард ва дилхоҳ шонси пешомадаро ба фоидаи дастааш хотима медод. муқобили Кореяи Ҷанубӣ 2 гол зада аз худ бонгу номи баланд баровард. муқобили Португалия ҳам хатари ҷиддие шуд, вале баъдан ивазаш карданд. ана муқобили Уругвай бошад, пеналти ба фоидаи Гана кор кард, вале Андре Аю иҷро карда натавонист. мо умедворем ки дар мусобиқоти баъди дурахшиши ӯро ҳатман мебинем. Кудус танҳо 22 сол дорад ва дар ҷоми ҷаҳони баъдӣ ботаҷрибатар бармегардад. панҷум Коди Гакпо. касе ки чемпионати Нидерландияро тамошо мекард, аз ҳунараш хабар дошт, вале ба аксарият ӯ ҳангома шуд. чун ҷоми ҷаҳон мусобиқаи муҳиме аст, Гакпо ҳама ҳунарашро он ҷо ба тамошо гузошт. ҳолати варзишиаш дар ҳолатҳои голзанӣ беҳтарин буд ва то бозии дирӯза муқобили Аргентина ҳамон формаро нигоҳ медошт. ӯ аввалин бозингари Нидерландия шуд ки дар 3 бозии пайҳам ба голзанӣ муваффақ шудааст. новобаста аз дигар натиҷаҳо, Гакпо беҳтарин бозиашро дар аввалин ҷоми ҷаҳонаш нишон дод. шашум Гу Санг Чо.
шо дар бозии дуюми Корея муқобили Гана натиҷаи калоне ба даст овард. Ӯ ба мунтахабаш имтиёзи заруриро бо 2 голи задаву баробар кардани ҳисоб овард. мутаассифона баъдан онҳо голи дигаре сар доданду ноком шуданд. ин анҷоми кор барои кореягиҳо набуд ва дар охир барои баромадан ба плей-офф бо Португалия дар имтиёзҳо мубориза мебурданд. бозии ӯ сабаб шуд ки талабгоронаш зиёд шаванд, чун насли ҷавони бо истеъдоди нав аз Корея ва умуман аз Осиё ба ҳисоб меравад. ҳафтум, Войцех Шесни. Шесни дарвозабони топ аст. ӯ дар дастаҳои номдори аврупоӣ аз қабили Арсенал, Рома ва ҳоло дар Ювентус бозӣ карда истодааст. новобаста аз ҳама Шесни дар ҷоми ҷаҳон нақши калидӣ бозӣ кард. ӯ на танҳо дарвозабони беҳтарин, балки яке аз бозингарони ботаҷриба дар Қатар буд. Шесни дар марҳилаи гурӯҳӣ 18 сейв кард, ки 90% зарбаҳои дақиқи ҳарифонро гардондааст. нугуфта намонад, ки 2 сейви ӯ аз зарбаҳои пеналти буданд, ки яке аз онҳо бошад ин пеналти задаи Месси ба ҳисоб меравад. агар ҷоми ҷаҳон баъди бозиҳои гурӯҳӣ ҷамъбаст мешуд, ӯ дастпоши тиллоиро соҳиб мегашт. хуб, ба ақидаи шумо боз киҳо беҳтарин ҳунарнамоиро дар Қатар нишон доданд? фикри худро дар комментария нависед ва пайгири мо бимонед дӯстон.